салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо дӯстони меҳрубон. имрӯза пеш аз оғози видеои имрӯза ман мехоҳам шумода анамин канали хоҳарака тавсия тиём. Канал кухня Асия ном дорад. Дар ин канал беҳтарин рецептҳо пешниҳод карда шудагиай ки бевосита худтон метавонед ворид гардеду тамошо кунед. Инчунин дар ин канал айни ҳол конкурс гузашта истодааст ки ҳар яки шумо метавонед иштирокчӣ шавед дар онҷа ва агар ки бахти шумо омад кард метавонед ғолиб роед, тӯҳфаҳои беҳтарина соҳиб гардед. дӯстони азиз, ин канала ма шуморо тавсия метиҳам. Марҳамат, тамошо кунед. тамошобинони азиз, бармегардем ба мавзӯи имрӯза. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи анамин абойҳо мешавад, дар бораи зардеворҳо чӣ хеле ки меган. абойҳоро ман шумо давози пешниҳод мекунам аз мағозаи 145 Осиё, ин дар Султони Кабир ҷойгир астай. ман шумо давози ба нархош пешниҳод мекунам. Баъд шумо бо инчунин рақами телефони ҳамин соҳибкора мемонам. шумо занг занед, дархост кунед, савдо кунед, шояд арзонтар ҳам мешава. марҳамат, тамошо кунед. дӯстони азиз, ана ин намуд абойҳо, зардеворҳо бинед. анамино ҳамаш 10 квадратаян. нархи ино будай 190 сомон. марҳамат, назар андозед. ҳар намудуш ҳаст. ҳамин чизе ки айни ҳол ман нишон метиҳам, ино 10 квадратураян 190 сомон. ин тарафам бинед. анаи якрангош ҳастай, анаи дождико ҳастай, анаи намудоша бинед. анаминоям нархошон анамихел 190 сомон ки ҳар яктон метонед интихоб кунед. марҳамат, анаи дождикора бинед. абоё бо дождик ном доштааст. аз ин тараф бинед. ана иноям дождико ҳаста. ино бисёртар барои калидоро мегиран. и вариантора бисёртар барои калидоро мехаранд. ана бинед, аднатониё ҳастай, абоёи як ранг. баъд ана ин намуд ҳастай, бинед чӣ хеле. нархи иноям анамун ҳозир гуфтагим 190 сомон. ана марҳамат, дӯстони азиз, кадом ранге мехоҳед ҳаст. ана аз ин тараф бо ма шумода пешниҳод мекунам. ина ин вариантҳо бисёртар барои зал. ино 15 квадрата будааст. ана ин намуде ки ман пешниҳод кардистам 15 квадрата будааст. нархи 300 сомон. бадхубии ин намуд абоё дар чӣ будааст ки вақте ки шумо мисол харидеду дар хона истифода бурдед ва зиёда аз 6 метр монд, шумо метавонед биёред, пули худтона бо гиред. чен янамун 6 метр пултона бақия гиред. ана бинед дӯстони азиз, бо як чизи дигар ки мисол шумо харидед абой кардед 2-3 метр шумода нарасид, шумо метавонед инчунин ба анамин мағоза омада анамин намуд абоёра то ҳамун метри мехостагитон харидорӣ кунед. рулон не, ҳамун метре ки шумода лозимай. ана ин намудора бинед чӣ хел хушрай, чанд намудои гулои нав, нусхаҳои нав. нархи 300 сомон бо арзон мешава. марҳамат кунед. аз сабаби калонай нархаш 300 сомон. ана бинед чандта нусхаҳои нағзи хушрӯ ки бевосита чӣ хеле ки ҳар
амин видео ма такрор мекунам. Чизе ки ман пешниҳод мекунам иҷа ма ба шумо ҳам хеле ҷоша пешниҳод мекунам. Баъд хитон омада аминора интихоб мекунед. Ана ин намуд бинед, иам анамун 290 сум ин намудша метиян. И сатини тозай, анамин сатини меган, анамин сатинай. Ина бинед чанд намуд гулу, чанд намуд нусха дора. аз ин рақамурам мемонам, шумо бо занг зада пурсон шавед. ҳар намуд, ҳар нусха мисол ки ба хости дили ҳар як шахс амин туғри мебиёя. як чизи дигар дӯсто ки интихоб дар инҷа беҳад бисёрай. ана ин намудо ҳаст бо ана ин барои хонаи хоб, барои мисол хонаи гудако ана ин намудо ҳастай. иноям нархошон 290 сомон. иноям анамун 15 кубай, 15-16 кубай анам хел квадрата, 15-16 квадрата. ростига ман аминора намефаҳмам. бохай усто худшон мефаҳманд, медонанд бахшиш ки ягон чи хато гуфта бошум. ана марҳамат тамошо кунед. ана ин намуда бубинед рулоноша ҳастай. ин тараф бо назар андозед. иноам анамун 290 сомони иноша метиян. ин нусхаи парда будааст. ана бо нусхаи қолин доранд. ози нишон метиян. ана бинед дар чанд ранг анами ҳаст. сурх дора, ана ин фиолетовиш. бинед ира нусхаи қолин бо мегуфтиян. марҳамат дӯстони азиз, назар андозед ва интихоб кунед. бинед чӣ хеле хушрӯа ино нусхаи парда. ана мехе дӯстони азиз. ана ин намудора тамошо кунед дӯстони азиз. ино 10 метра будиян. нархшон нархи ами як рулон 185 сомон. нархи арзоншудагиш. набинед ҳама намуд нусхо ҳастай. шумо метавонед амиёра барои хонаи меҳмонхона ё ки барои хонаи ҷои хоб ва дигар ҷо интихоб кунед ба хости дилтон. марҳамат назар андозед. ана ин тарафошам бинед чӣ хеле ябоё ҳастай. ино 120 сомон будай. ана бинед ино баршон майдатарай вале абоёи беҳад хушрӯ. рулонаш 120 сомон. ана назар андозед. бо ино арзон мешаванд. бози дигар тарафам шумода ман пешкаш мекунам, пешниҳод мекунам. назар андозед. ана шахсоне ки хона таъмир кардаистед, марҳамат анамин мағоза биёеду харидорӣ кунед. бо арзон карда метиян ё ки анамун номерое ки ман мондам занг занед. ана аз ин тарафам бинед чӣ хеле абоё ҳастай. анамино 190 сомон. диде дӯстони азиз, ино 190 сомон. як рулонаш 190 сомон. иноям 10 метраян. назар андозе ва тамошо кунед. рости бисёри ҳамин тамошобинон хоҳиш карда буданд дар бораи ҳамин абоё, дар бораи ҳамин зардеворо. барои ҳамон ман тасмим гирифтам ки пешкаш янаму шахсоне ки хоҳиш янамин чизора карда буданд имрӯз омада барои ҳамон шахсон ҳамин абоёра пешниҳод кунам ва навор бигирам.
ана бинед чӣ хел хушрӯай гулш. албатта ки ҳар кас ҳар хел интихоб дора. мисолан чӣ хеле ки меган ҳар кас вкуси худша дора. ана бинед дӯстони азиз, барои хонаҳои меҳмонхона чӣ хел хушрӯ меоянд. ё ҳамаш нақшҳои хушрӯ. ҳозир ами чӣ абои чӣ нақше ки дора, қолиншам ҳаст дар замин нақш, пардаҳоям ҳаст, курпачавориям ҳаст аз замин нақшҳо. як бор бозора бо худтон дида бироед, дарк мекунед ки дар ҳақиқат ҳамаи чизе ки аз замин ҳаст, аз абои парда, қолину курпачаворӣ ҳама чӣ шумо комплект карда метавонед гиред. ана ин тарафа бинед, и аллакай абоёи намин кӯтоҳтаракан, иноям 10 метра. и абоё 65 сомона, 55 сомонаям. як рулони ҳами 65 сом, 55 сомон. ҷа ҳар хел нархҳо ҳастай ки бевосита вақте ки худтон омадед ё занг задед, пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, шахсоне ки хоҳишмандед, тамошо кунеду ба назар гиред. аз ин абоёям, аз нархи абоёям бо хабар бошед. ана аз ин тараф бо тамошо кунед. иноям ҳамун абоёи 190-200 сомонаям. баъд аз ин тарафа тамошо кунед дӯстони азиз. ана ин тараф бинед дӯстон, ёям ҳамун 10 метра абоё ҳастанд. нархҳои ё аллакай 110 сомони, 120 сомон, 130 сомон ба 110 сомон. ана хел нархи наво доранд. на боло бинед ҳамаш 130 сомони ин тараф. ана назар андозед, баъд интихоб кунед. ҳозир дигар тарафшам нишон метиҳам. аз ин 130 сомона бо дигар гулҳо ҳам ҳаст. ана марҳамат бинед. ана ин гулшам бинед чӣ хел хушрӯ ҳастай. инам 130 сомон, 10 метра абой. бари инам калонай. набинед чанд намуд аст аз ами гул, чанд намуд астай. ана боло аллакай бо дига хел нақшояй. ҳар касе мехоҳад ба хости дилш баъд интихоб мекунад. ана барои хонаҳои зал, барои чӣ хеле мегем меҳмонхона бисёр зебандаву хушрӯ. хоҳишмандо марҳамат, назар андозед, бинед. бой хел блеск доштай. бо ана ин тарафа бинед, инашам ҳамин нарх 130 сомон, 10 метра. ана дӯстони азиз, навигариҳоро тамошо кунед, нақшаи нава бинед. ана ин тараф бо ҳаст. ино аллакай 190 сом, 180 сомон. марҳамат дӯстони азиз, чанд нақши нигор ҳастай. набинед ино ҳамаш ваян абоёи моишиян, яъне ки ёра шушта мешава, тоза карда мешава. нархшон 180-190 сомон, 10 метраш. ҳамин як рулони ҳамин 10 метр мебироя. на марҳамат, назар андозед. озир ин тараф ҳама шумода нишон метам.
дар ҳақиқат ҳамчи хеле ки нав гуфтам бо такрор мекунам. интихоби ҳамин абой беҳад бисёрай, хеле васея интихобаш. ана бинед дар се ранга намин абоя бинед дар се ранг астай. ана кадоми шумода писанда интихоб кунед. ана дӯстои азиз, ана ин намуд абоёра мехоҳам нишонтиём. ино абоёи 3D ном доштай. 3D-ора бинед. ҳамин гуло ҳамчун гули зинда метоба. аз ҳамин сабаб ино абоёи 3D ном доранд. марҳамат, бинед дӯстон, инам 180 сомон нархаш, 10 метраш. ана мехе навигариҳо. ана ин тарафа назар андозед дӯстони азиз. инам 180 сомона абоё. хоҳишмандо, дар ин ҷаям гулош ҳар намуда ҳастай ки бевосита аз наздик бо омада бинед. шахсоне ки мисол хона таъмир карданӣ ҳастед, вақте ки бо худтон омадед бо аз наздик бинед, бо мисол ин тамоман зебогиш дигарай, намудаш бо тамоман дигарай нисбатан аз ҳамин видео. мақсади мо ҳамин дар видео кардан ки шумо тақрибан нархҳои ҳамин абоёро донед. ана иноям 10 метран 180-190 сомон. бисёр шама нархҳои оптовиша гуфтестам. иҷа бисёртар арзонай нисбатан ба баъзе ҷоҳо. масалан занг занед, бо худтон аниқ кунед дӯстони азиз. касоне ки хона таъмир кардистед, боварӣ дорам ки пушаймон намешавед, зеро ки абоёшон хеле зиёд астай, интихоб низ хеле зиёдай. ана гулора бинед. ана дӯстони азиз, хоҳишмандо, назар андозед. ана ин тарафам тамошо кунед. ана ин намуд абоёи аднато нишастай, як ранг бо ана ин намудо ҳар намуд гулои зебои нақши нигорои зебое ки нав бромадагиянд. бинед, тамошо кунед. дӯстони азиз, агар видеои имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, лайкро фаромӯш накунед, дар канали мо бошед ва дар навбати худ ман кӯшиш мекунам ки дар ҳар як видеом ҳамун дархостое ки шумо мекунед дар комментариҳо, ҳамун дархостҳои шуморо ман иҷро кунам. ба қадри имкон ҳамин ки соҳибкоро розӣ бошанд, ман низ ҳамун дархостҳои шуморо пешниҳод мекунам.